Ном фамилия ка чия? Ном фамилия чия? Худта муаррифӣ кун. Ранги мардак рафта, занак. Ака, ту чӣ ба чиз шахсии мара? Чи шахсии мара ту мегирӣ, хат мекунӣ? Фамилия чия? Фамилия? Да фарқи ча нома чия? Чӣ ма да фарқ чия? Надори те бача, мефаҳмид камера? Ака, пеш ма наздик нашав, ака. Пеш ма наздик нашав, ака, мумкин касал бошӣ. Ҳай кибра рӯй сафед. Биза брат тугрия. Не, ох, ман аптечка пурсидеси, ох. Биза брат тамом. Мезанам мерам. Ранги мардак бори рафтор. Мардакма. Фаҳмидӣ? Мардакма. Мардаки? О. О, маълуме. Чой маълуме? Охи ту мана меги аптечка дорӣ? Абача, ис супориши ҳукумат ҳай. Ака, ҳукумата намега ки аптечка пурсан ай шофёр. Аптечка пурсидан ман ай. Биё навҷа бира, ма тура нишон батам. Ба номи Оллоҳ, ҳамаи чӣ дорам. Ҳамаи чӣ дорам. И кори ки ту мекунӣ. Ох, ман дорам, охи аптечка дорӣ, ака, сразу фикр кунам. Ному чия тура? Ном Сайҷафара. Сайҷафар таваллуд чанд ай? 90. О, телефон так шума як гап мегум. Кайф. Гап зан, гап зан. Биза бира тамом. Ман шахсан айб мегум гап задан. Ох, ту айб медонӣ, ман айб намедонам, ака. Ту чишми давлатӣ. Ту чи ту чишми давлатӣ, бояд ту як рафтор кунӣ, ки дари мошинара нахали, хали ҳуй накун, оли падар мошин хардаги не.